дар кори иҷлосия намояндагони ҳукумат ва дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони вазорату идораҳои марбута, корпуси дипломатӣ, дабири кулли созмони форуми раисони шаҳрҳои Осиё, роҳбарону намояндагони беш аз 40 шаҳри қитъаи Осиё, ҳузуран ва раисони 16 шаҳри минтақа, ба таври маҷозӣ намояндагони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, сохторҳои дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, инчунин намояндагони дигар ниҳодҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок менамоянд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни пайёми шодбошӣ ташрифи меҳмононро ба пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, баргузории иҷлосияи навбатии созмонро дар ибтидои фасли зебои баҳор ва арафаи ҷашни Наврӯз муждаи нек аз оғози ҳамкориҳои судманд ва таҳкиму густариши робитаҳои дуҷонибаю бисёрҷониба байни шаҳрҳои Осиё арзёбӣ намуданд. тавре таъкид гардид, имрӯз шаҳри Душанбе узви ассамблеяи байналхалқии пойтахтҳо ва бузургшаҳрҳо, ташкилотҳои байналхалқии бародаршаҳрҳо, шаҳрҳои муттаҳида ва ҳокимиятҳои маҳаллӣ ва Федератсияи умумиҷаҳонии шаҳрҳои сайёҳӣ буда, айни замон бо 20 шаҳри қитъаи Осиё, Аврупо, Амрико ва Африқо муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории самарабахш дорад. шаҳри Душанбе бо дар назардошти имконияту дастовардҳо солҳои охир ҳамчун макони амнтарин, беҳтарин шаҳри сайёҳӣ ва гаштугузори шабона, инчунин пойтахти фарҳангии кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил пазируфта шуда, давоми 2 рӯз макони баргузории мубоҳисаҳо ва муколамаи шаҳрҳои қитъаи Осиё мегардад. дар ҷаласа роҳбарони шаҳрҳои қитъаи Осиё зимни суханронии ифтитоҳӣ ба таҳкиму густариши ҳамкориҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ дар соҳаҳои гуногун таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир намуданд. дар иҷлосия иштирокчиёни он дар 5 ҷаласаи пленарӣ оид ба мавзӯъҳои шаҳрҳои ҳушманд, саёҳати шаҳрӣ, устувории шаҳрӣ, беҳтарсозии шаҳрӣ ва саломатии шаҳрӣ мубодилаи афкор менамоянд. ҳамзамон дар ҳошияи кори иҷлосия як қатор вохӯриҳои дуҷонибаи роҳбарони шаҳрҳои минтақа пешбинӣ шудааст. дар ҷараёни баргузории иҷлосия иштирокчиёни он бо дастовардҳои пойтахт дар солҳои соҳибистиқлолӣ, фаъолияти як қатор мавзеъҳои таърихию сайёҳӣ ва корхонаҳои истеҳсолии мамлакат шинос мешаванд. таъкид кардан ба маврид аст ки форуми раисони шаҳрҳои Осиё ҳамчун созмони байналмилалии ғайриҳукуматӣ соли 2008 таъсис дода шуда, санадҳои марбут ба таъсиси он зимни ассамблеяи парлумонҳои Осиё дар соли 2007 пешниҳод гардидааст. иҷлосияи таъсисёбӣ ва якуми ассамблеяи генералии ин созмон дар шаҳри Теҳрон бо иштироки роҳбарони зиёда аз 90 шаҳри Осиё баргузор гардид. иҷлосияи дуюми форуми раисони шаҳрҳои Осиё соли 2011 дар шаҳри Истанбули, Туркия, иҷлосияи сеюм соли 2012 дар шаҳри Бангкоки, Таиланд, иҷлосияи чорум соли 2014 дар шаҳри Хайкои Ҷумҳурии Мардумии Чин ва иҷлосияи панҷум соли 2018 дар Ғозиёнтепи, Туркия доир гардиданд. шиёри форуми раисони шаҳрҳои Осиё чунин аст: Осиё барои шаҳрвандон, ҳамгироӣ барои зиндагии беҳтар ва мақсади асосии он рушди ҳамкориҳо ва якпорчагии шаҳрҳо ва шаҳрвандони Осиё мебошад. айни ҳол 96 шаҳр аз 34 давлати дунё аъзои форуми раисони шаҳрҳои Осиё мебошанд. иҷлосияи шашуми маҷмаи умумии форуми раисони шаҳрҳои Осиё дар шаҳри Душанбе 2 рӯз идома ёфта, бо қабули эъломияи Душанбе ҷамъбаст мегардад. баргузории иҷлосияи шашуми маҷмаи умумии форуми раисони шаҳрҳои Осиё дар шаҳри Душанбе барои дар оянда боз ҳам муттаҳид намудани талошҳои роҳбарони шаҳрҳо, ташаббускорию тадбирандешиҳои судманд ва дарёфти роҳу усулҳои нави рушду густариши муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи байнишаҳрӣ заминаи муносиб меоварад.